бинандагони азиз, чун ба ин ҷо раҳсипор будем, ба мо гуфтанд ки роҳи мо он қадар роҳи осон нест, яъне пур аз пастиву баландӣ ва раҳи пиёдагарди зиёд дорад. вале ба ҳама ин нигоҳ накарда мо тасмим дорем то ба ин мазори таърихӣ биравем. ва ҳамин деҳае ки дар паси ман аст, деҳаи Доғистон ном дорад, дар ноҳияи Шамсуддин Шоҳин, ва ҷое ки мо қарор дорем тақрибан 2200 метр аз сатҳи баҳр дар баландӣ ҷой дорад. ва мо то ҷои лозима бо нақлиёти муассисаи давлатии телевизиони Сафина омадем ва то ин ҷо қариб 1 километри дигар роҳро пиёда тай кардем ва то ҷое ки мо бояд бирасем тақрибан 1 километри дигар роҳ аст. маълум аст ки дар гӯшаву канори кишвари азизамон чунин маконҳое ки бо номи бузургон унвон додаанд зиёд аст ва ҳамеша мардум ба ин маконҳо бо эҳтиром муносибат мекунанду азизашон медонанд. вуҷуди мазорҳо дар қаламрави Мовароуннаҳр қабл аз паҳншавии ислом ҳам мавҷуд буд ва баъд аз густариши ислом, хусусан пас аз асри 11 дар ҳудуди Мовароуннаҳр теъдоди мазорҳо зиёд мешавад, ки ин як метавон гуфтанд ки як ҳамоҳангӣ буд миёни андешаву миёни эътиқоди то исломӣ ва эътиқоди баъд аз исломӣ мардуми тоҷик.